салом дӯстони азиз, 10 март борон бурда либосои ман дар берун мондагӣ буд. стиралка гирифта будим, хушрукоб нашуда буд, ҳамаш тар шудиям. салом дӯстони азиз, пешаи оғози видео мехоҳам бугум ки пагаи дига уже конкурси бепул сар мешавад, яъне ки подписка мекардаку пештар ҳам хеле конкурс ва пага видеои конкурси тиллоам тайёр мешавад. Так что бисёр нанависен, ҳами тайёр шуд, ман сразу мепартом дар канал. Подписчико ба сари анаи чалара омадан 0608 беинсоф. Инаҳа чалаи шумо نمیاد این رقمش هم بینه دادرنش موندگی نه رقمش 0608 بینیسو дӯстони азиз, ман ирӯз либос ҷобаҷо кардам, як тон ва нигоҳ кунем, билетора резинкор шудам, ҳамаша гирифтем барои конкурси навбатӣ. хел шуда даже накушодагим резинкор шудам, фақат шараф гирифта билето. хай короче мераванд мусор. миссияшон тамом шуд. ҳусейн билети чанд бошад? 05-25 як сетка билет ва саҷоққоро инҷа гирифтум. мебирон мепартоянд дар хона, мераванд ва давоми рӯз да диета давом дорад. саҳар қати видео парт додам, мегам диетата гап нест. худо ма гап занам кут сар мекунам. диета ҳолиам накардам, ҳалола миди нашави хайчи нахӯрдам. сари бо ҳамун торти 8 марти буд, пага ден раждения дилафруза. короче нам хеле одами диета мекардаги. иси мерам ятта мегирам, уси мерам ятта мегирам. шоколадои янгам овардаги. инҷа истодагида ҳаря ман кормо мекунам, ҷамъ кардистам. сортировкаи либосоро кардистам. бозорро хай нишон наметам, тон кез меги вай ха бозор ауда мемри видео накуни, корои хоната куни. тамошобине чанд қавар хонаи фаромарз наомада будам. ай дастаи серкориро нигоҳ куне. китобот тита пит, болои диван бардак, аки замина биё нишон фонатсиям, компютер иси ҳама партуфтаги бояд ман ҷара ҷамъ кунам. китобора полни ба фикрам ягон рӯз исфандиёр омадаи дар замин ҳамаша партуфта буда. ҳамаи иро ҷобаҷо кардам. короче иҳузаштам хонаи фаромарз ҳами қашид. карамон сохтем ба айсол кардам буд медонам. рашоти безеб гирифтем, китобҳошро навин дидам, базбин, тахта тунук тамом кардам. дар хона биромадам, бо света ба обрӯ мекушем ва бо пага миём хона. هیچ پرابلم نیست. тамошобинои на диета то аветира буд. то омадаи рамунали ма я тавақ шурбо хӯрдем, қатифатир. баъд аз он омадем раждения дилафрузаи пага харид кардем ва инаи чизкейка ма харидам диёра рамунали. ҳа короче баъд ден раждения кардам дар кор диета. бовар кунед баъди ден раждения ма қавл медиҳам ки диета мекунам ва ин қавлум короче настоящий устуворай.
рамнар хандеса чё створ баъд ден рождения бояд шава мардаги хеле чиё ден рождения дигар хаст уже баъд як моҳ мешава наврӯз даха ягон чизи гӯштӣ мехӯрам тамом бихӯрма духтарона хеле тортик барои ден рождения Дилафрӯз Дилафрӯза падарка овардиям парта ина парта овардиям чак барои ден рождениаш маъқул падарка ва торти 10 барои хонай и торт барои мактабай барои мактаб Афрӯз ина дар парта 6 та китоб мехонам мусиқӣ махулата боз тайёри деса дарс меравам ина милитсия сари тайёр шуда оз бе милитсия ирӯзака ден рождения Дилафрӯз меравам и барои шапка ҷангай милитсия 2 хай шараф мактаб мерак тайёрӣ диде ҳардушон на исфанду субрат шаваед кани тоқид шараф ҳамита сари хушрӯ мекунам усу исфанд роӣ мекунам ай усу меоя кашталош кашол охи ҳар рӯз ба ҷанг мекунӣ ту намедон ба ту чӣ вақт ба ҷанг мекунӣ охи кор надошта ҷамъ кардем бекоро ҳар рӯз чиркинайнамита мерава сари рамонали ба меоя вақте абед меоя и меоя уже лапашан кашталош кашол ира чӣ хероӣ мекунӣ амира чӣ меган оча дорад надорад ман мегум одам ма сари амира одам бар ин роӣ мекунам яз холе ина хай Дилафрӯз тайёр шуд занша наде ман дар қафо шида будам духтарон дар болои тор чилёстинай як чи зур ки репетиёрчи хе упаковкаҳои зур кадай удобно мебари миёри ана южда доран ки чихе ира бибурем баша ки Дилафрӯз ки ма чимоша мехӯрам итам куҷояша бурдан ҳамҷоша бих фарқ надорад не яку маълумот фантазиро вата нағз мебинӣ пешаи пода чанга наандохт маълума ҷина Дилафрӯзда гил падарка кадай духтарам қачи шампун вай гило бу надоранд деона шарф мега ё искусственный гилам падаркаи якум ай маълумаш будай маълумаша дӯст медорад